ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои ютуб канали Хонатеҷа, мардуми ютуб, балечикои канали мо, мардуми дураи ватан, ҳама каса созен. Ирӯз 3 январи соли 2024 барои шуморо навор кардем, тамошо кунен. номере барои реклама кардан: замин, мошин, хона, квартира чизе боша роӣ кунен, навори бадна реклама када дар ютуб, тикток, инстаграм рекламаи фасон када фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай. як камон мақсад аз хона буромага эълон мекунем. мошини фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои фурӯшӣ ҳастай, заминҳои фурӯшӣ ҳастай, квартираҳои фурӯшӣ ҳастай аз дохили Душанбе. хулас аз ҳар як нуқтаҳои Тоҷикистон навор кардем. навора то охир тамошо кунен. аз Душанбе ҳам мақсад хонаи фурӯшӣ дорем. навора ба лайко поддержка кунен. ҳамин ютуб канали Хонатеҷа да подписатсия кунен. навор да лайк бизанен. мо навора сар мекунем то охир без пропуска тамошо кунен. беҳтарин навор бо хонаҳои арзон барои шумо шунавигаи азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Якаи Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Тоҷикистон мерасонанд. азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Тоҷикистон сафар мекунанд. аз umi канали мо ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи корӣ доранд, ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз umi канали мо Сауdo TV ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат кунед бачаҳо азиз. ассалому алайкум дӯстони азиз, мега ам якамон мада замин дар курай то 5 ё 6 сотих замин ё ки хонаи баракам боша мешава то 120 000 сомонӣ. аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, ҷамоати Якатут, участкаи Пушкин ё Навобод боша, ҳамин рақамҳои ватсапмда занг занен. агар ай Пушкин боша 5 ё 6 сотих то 120 000 мегирам, ё ин ки Навобод боша, агар хонаи барак боша то 130 000 мехарам. ватсапмда кадоми дорӣ занг бизан. бача азиз, эълона мақсад бо диққат гӯш куненда кадоми дорӣ занг зан. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Варзоб аз роҳи Калон 1 километр болода қарор дорад. 4 сотих замин, 3 дар хона, дохили хонаҳо 150 метри квадратӣ. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап шуда ҳозир занг бизанен, маълумоти бештар аз соҳибхона бигирен. хоб дар Варзоб мега гес свет доимӣ. хонара соли 2017 сохтагем. хона 5 ба 3. дар назди хона мактаб, масҷид ҳастай. ҳуҷҷатҳо 100%, ремонтҳо фасони хушрӯи замонавӣ кардагай. мақсад срочна фурӯшӣ бо нархи 420 000 сомонӣ. шумо дар 420 000 сум ҳамин хонара метавонед бихарен. хулас маълумоти пирра аз соҳибхона рақамҳои 29 22 32 59 занг занен. бачаҳо азиз, лайкора фақат бизанен. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Nissan Altima ҳастае ки ана ҳамин мошин роимон кардан дар шаҳри Душанбе. соли мошин 2005, бензин плюс газ. нарх ба суми тоҷикӣ 30 000 сум, ба рубл 300 000 рубл. объёми 2 коробка автоматика ҳастай. 30 000 ё ки 300 000 рубл. ватсапшон 31 да ҳозир занг бизанен. масъалаи документҳои мошинда бигирем, агар ҳуҷҷат надора, ҳуҷҷатҳо тамом шудагӣ, балонако нав, мошин боз краска талаб ҳастай. алишам мешава ба мошине ки дар Федератсияи Русия боша, агар алиш мекунем. анаи шансам беҳтарин шансае. кадомитон мошин дорен дар Русия, занг занен. хоб дӯстони азиз, Ҳакимов Тоҳирҷон Қандилович 24/09/1990 соли таваллудаш. хоб истиқоматкунандаи Душанбе, айни тарафи Ҳисор. соли 2011 аз хона баромадагӣ то ҳозир бедаракай. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап. мақсад кадомитон диден, агар бутонен ами акара суратҳоша илтимос хос аз барои Аллоҳ, мақсад дар тиктокотон, инстаграмотон мақсад реклама кунен. иншоаллоҳ и кори беҳтарин савоб мешавад. ё ин ки наворда лайк бизанена,
ами наворам падили сакнен беҳтарин кор мешавад. Дӯстони азиз, ами якамона мақсад аки худованд ба хонаводааш сабр ато кунад. бачаҳои азиз, хулас агар битонен падили сакнен. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ рӯй кардан дар шаҳри ҳисор, шаҳраки шарора. хона дорои як ҳуҷра, дорои 38.5 метри квадратӣ. маълумоти бештар соҳибхонаро занг занен. хона ҳамин ҳолат кардагӣ, мақсад далши боз ремонт талаб, мактаб масҷид наздикӣ, беморхонаву садик рӯпарӯ мега, ремонт монтаж шикатур кардагиай, корбори сантехникиш кардагиай. хуласи гап ки фақат амира фурӯхтан дар корай, падабои тапа тайёракай. занг бизанен. маълумоти бештар рақамҳои 0680 ҳозӣ аз номи канали Хона ТЖ. нархи ами квартира 165,000 сомонӣ. шумо дар 165,000 сом ҳамин хонаро метавонед бихарен. наворда лайк занен, дар канал подписатсия кунен агар ба шарти хонахари ҳақиқӣ бошен. ҳамин хел хонаҳои арзон ҳолати меша мода роӣ мекунанд, мақсад хонахар бошен. ина марамат успед када бигирен, занг зада масиҳат кунен. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ рӯй кардан дар шаҳри бохтар, ноҳияи кушониён, дар маҳалла деҳаи Димитров Дуда қарор дорад. хона дорои 3 ҳуҷра, 2,7 сотих замин масоҳат. маълумоти бештар ватсапшон 5558 аз беморхонаи қараболо 600 метр поёнтар, 3 хона плюс калидор, ҳамом дар дарунаш, 2 хона 1 калидорш тайёрай, меҳмонхонаш но тамом, свет 24 соатай, оби качайка, хона бо хишти пухта сохтагӣ. маълумоти бештар занг занен, муомилаи сӯза мешава. илтимос серьёзни харидоро занг занен, муомила мекунем. нархи хона 350,000 сомонӣ. шумо дар 350,000 ҳамира метавонен бихарен. марамат масиҳат кунехтон. асали фурӯшӣ фақат обтон фурӯхта мешавад ки дар ноҳияи ҷиргатол, рашт мегена бачаҳои ҳамун тарафо. хулас ҳами якамон 1 тонну 700 килограмм асал дора. мақсад арзиши 1 килограмми асал 85 сомонӣ. кадомитон мехарен оптом мақсад заказ кунен. рақамҳои 88 489 ватсап шунай, ҳозир прямои занг занен. 85 сум оптовӣ. хуласи гап дӯстон ина марамат. кадомитон мақсад савдо кардани ҳастенам, шанси беҳтарин. эълони навбатӣ. снегоход ямаха меган. ана ҳами техникае мебинен фурӯшӣ роӣ кардан. навай мақсад пачка. пачкаш маънои нава мақсад дорад. нави пачка. шаҳри бохтар, моторш калонай, 3 силиндраҳай. соли бароириш 2003ҳай, пробегаш 544 километр. хеле 154,000 не, 544 километр. нарх 110,000 сомонӣ. ватсап шонда метавонен ҳозир занг бизанен, боз маълумоти пурраша аз соҳиби ами техника бигирен. дӯстон, акамон хоҳиш кардан ки бояд дарҳол савдош кунам, ба ҳамон хотир ина баъри шумо эълон кардам, можад мехарен. не ки лайкотон чӣ хеле ки камай бачаҳои азиз. ҳамин тамошо мекунену хушрӯ тамошо мекунен, мебинем аку не ки ҳамин лайк намеҷиқен, чӣ хеле ки ҳайронам да. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар Душанбе, шаҳри Душанбе, поёни Корвон, Раҳинав. якум этаж, духонага 42 квадратный метр, 42 метри квадратӣ. бо арзониш мекунанд. нарха дар охир мегем. хоб рақамҳои 36 ё ки 6621 да ҳамин ҳозир занг бизанен. ин нарх гарени арзонае. чӣ хел хонаҳо фасони хушрӯи замонавӣ кардагиай. хоб ду хона 42 метри квадратӣ. ана душ, ина светош, Душанбе, поёни Корвон, Раҳинав. нарха биненака
330,000 сомонӣ. шумо дар 330,000 сомонӣ ҳамира метонен ҳози занг бизанен, бихарен. ҳамон нафарое ки мақсад мегӯянд ки хонаи арзон дар корай, бо темболи айдушанбе ина марамад 1 этажда духонагай 42 метри квадратӣ анами здания. мегзарем ба шашмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар ноҳияи шаҳри нав селбури 1 ҳастае ку территорияи қаратоғ шунавидагиен, ҷои дамгирие ку 6 дар хона 4 сотих масоҳат ана ҳамаи хона инами коттедж фурӯхта мешавад. хонара мақсад мегӯянд ки метонем ба чизи чора фурӯшем, боз метонем бе чизи чора ҳам савдош кунем. 3 тарақа мондагиай мактаб масҷид дора мега, об светам дора, ҷош беҳтаринай барои зиндагии хона тайёра кай. хоб 380,000 сомонӣ. нигоҳ кунен хонаҳо чӣ хел хушрӯ, фасон, зури замонавӣ. боз 6 дар хона дора, 6 дар хона 4 сотих. нархи хона ба чизи чорааш 380,000. агар бе чизи чора бигирен боз можид арзонтарак шава. маълумоти бештар занг занен. навор чӣ хеле бачаи азиз, навор маъқул шид ё ки нашид, фикротона нависонен. хонаҳо арзонан, қиматан, чӣ хелан, ҳамаша дар комментария нависонен. мақсад фикрҳои шумо бениҳоят важне дӯстон азиз. ҳам медонам ки можид бо дар комментария нависонен ки хонаҳотон бениҳоят қиматай. ҳамин чизе ки роӣ мекунанд мо арзоноша бачаи азиз навор мекунем. ҳам медонем ки хонаҳои қимат дар ин канали мо арзанда нест, чунки одаме ки суми калон дорад канали моро тамошо намекунад. ӯ мегӯяд ки сум бошад дар ҷангал шурбоҳай, ба ҳамин хотир хонаҳои арзон навор мекунем бачаи азиз. ассалому алайкум бародаро апа ховаро. ина як заводи руған овардагием дар шаҳраки восея умагиёз расидагиай. завод умагиол вообще истифода бурдагӣ нестай. завод нави пачка 100% дар ҳолати хубай. бародаро ҷон кадом дар завод дар кора ина завод наваол вообще истифода бурдагӣ нестана навовардаи хамудаги амҷа кадом дар кора срочно зам бизана. 50,000 сомон гуфтеста як донаша бо арзон мешава, гап мезанад, скидка мекунад. кадом дар кора зам бизанем бародаро ҷон, ё ки биёнай пеш бинем дастсафка мебарем Чишанбе, Қирған, Нанғара, Восея, Кӯлоб, Москва, Фарход. нави пачка бародаро ина тамошо кунед заводи руғандорӣ кадом дар кора срочно зам бизана. 3 таи завод овардагия, якта пулизатор наи дамкна ина нави пачка, як таи дига чӣ овардагия камтар таи хокшдагия, як таи дига мотори Мерседес ҳам овардагия нави пачка овардагия комплект амҷа хамудаги ол вообще кор фаҳмудаги нест нави пачка умаги амҷа расидагия. кадом да бародаро ҷон дар кора срочно да комментария бинависен, номероро роӣ мекунем 918 75 30 31 918 75 30 31 да комментария бинависен. ватсап ҳам дорем номеро да сразу роӣ мекунем. зам бизанем бародаро ҷон, бо договор мекунем, бо арзон мешава. дастафка ба ҳама шаҳру ноявай наввадагия 3 таи нави пачка оли заводи руғанроли вообще истифода бурдагӣ нест. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар ватсап рӯй кунед, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафарое ки хонаҳотона аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариё менависен, фақат дар ватсап нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед.